40 ягон хеш таборкати вай мекунем. Метие мегирам мебарем. почта намебаред? почта мали почта да ягон маълумот надорам раст дигар. ҳам бачаҳое ки қатшоб кор мекунанд ҳамаи дастши меоянд мераванд аз дастши ҳамо қатирон мекунем. посилка хай ба ягон шинос ба ягон ёру ҷудо ягон шиноси ягон чӣ қатъи мефиристем дига кичо қатъи мефирист дига. аксари сокинони душанбе ки бо мо суҳбат карданд мегӯянд барои ирсоли санад ё бастае ба хориҷи кишвар маҷбуранд аз кӯмаки ёру дӯстон ва хешовандон истифода баранд. пас аз қатъ шудани фаъолияти почтаи DHL мардум ба мушкилоти дарёфт ва ирсоли бор дучор шуданд ва аз хизматрасонии почтаи тоҷик аслан қонеъ нестанд. мушкили асосӣ ба назари ман ҳамин аст ки мактубҳо сари вақт ба ҷои лозима намерасанд ё иштибоҳ мешаванд. масалан соҳа монополия карда шуд, почтаи нав кушоданд. ман бо пардохти $71 як мактуб фиристодам ба Малайзия ки таъҷилан бояд дар муҳлати 7 рӯз мерасид. мактуби мо ба Германия рафт. ва мактубе ки як нафар ба Германия фиристодааст ба Малайзия ба дасти фарзанди ман расид. вале мо бинобар он ки мактуб пурра нарасид даъво дорем ки кулли маблағҳои мо баргардонда шавад. тақрибан 1 сол шуд он баста нарасид, дар Москав рафт, дар он ҷо монд ва дубора баъд аз 1 сол баргашт ба дасти мо. мо маҷбур шудем ки дубора чизҳои лозимаро барои бародарам бихарем ва тариқи ширкатҳои хусусӣ ки чанд баробар нарх бештар мегиранд бифиристем ва албатта муддати 2 ҳафта онҳо он бастаи моро ба ҷояш расонданд. шарҳи коршинос дар ин маврид. сабаби аслии ин монополия будани почтаи тоҷик аст, зеро онҳо тамоми кӯшиши худро ба харҷ доданд ки дигар низомҳои почтаи байналмилалӣ дар тоҷикистон аз ҷумлаи DHL фаъолият накунад, ба онҳо литсензия надоданд ва аз ҳамин сабаб имрӯз коре ки худашон карда наметавонанд ба он даст заданд ва имрӯз мардум аз ин кор розӣ нест. почтаи тоҷик 95 сола мешавад, аммо ҳанӯз ҳам дар фиристодани аснод на танҳо дар хориҷ балки дар дохили кишвар низ мушкил дорад. мо муваффақ нашудем ки назари масъулини почтаи тоҷикро бигирем. афсона Кобиршо, Озодӣ, Душанбе.